Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ суҳбат мекунем дар бораи YouTube. Саволҳо беҳад бисёр ҳастанд. Чӣ хел канал кушодем? Чанд сум кор мекунем? Дар як моҳ YouTube чанд сум метиҳад? Ҳамин хел саволҳо ҳастанд ва хостам имрӯз каме ба ҳамин саволҳо ҷавоб диҳам. YouTube ҷое ҳаст ки ҳамаи мову шумо метонем видео кунем, метонем канал кушоем, умуман гирем, метонем пул кор кунем. Лекин на ҳама метонад канал кушояд, канали худа пеш барад, пул кор кунад. Ҳозира вақта сол то сол қонунҳои YouTube бисёр шудаистанд. Қонунҳош гӯем сахттар шудаистанд. Гӯем ҳамон соле ки мо канал кушодем, ҳамон сол яке аз қонунҳои ба фикри ман яке аз қонунҳои сахташ биромад. Ин бояд ки канал 1000 тамошобин дошта бошад ва 4000 соат просмотр дошта бошад. Ва баъд шумо метонед каналтонда пул кор карда. Метонед пул кор карда, лекин пула гирифта наметонистен то он вақте ки ба шумо номаи коғазӣ набиёд. Агар ки шумода номаи коғазӣ биёд, баъд шумо метонед пултона гиред. Боз як қонуни дигарш ки аз соли 2020 аллакай сар шуд гӯем, ин масалан танҳо ҳамон номаи коғазӣ бояд ки шумода биёд тамом. Мо номаи коғазӣ нагирифтем, мода номаи коғазӣ наомадак. Вақте ки номаи коғазӣ мода наомад, мо ҳамон паспортмо сурат гирифта роӣ кардем ва баъд мо пуломона гирифта тонистем. Ҳозир бошад ихел нестай, бояд ки ҳамон номаи коғазӣ шумода биёяд. Агар ки набиёд, тамом, шумо наметонед пулотона гирифта. Ва фикри ман ин беҳад безеб шудагӣ аст, барои он ки умуман бисёр агар ҳамин видеоҳои тамошо кунед, агар бисёриҳо мегӯянд ки нома мода омадагӣ нестай, намебиёд. Агар ки ҳамон 100% аниқ нависӣ адресоя, боз ҳамон нома намебиёд. Гӯем ҳамин хел мешавад. Як рӯз яке аз тамошобинон комментария данавистанд ки шумо чӣ хел шавҳартона маҷбур кардед ки канал кушояд. Рости гап, ман шавҳарамро маҷбур кардагӣ нестам. Рости гап, ман ҳамин влог, пухтупаз, ҳамин хел шида суҳбат кардан бисёр тамошо мекардам, ба ман маъқул буд ва ман низ мехостам ҳамин хел видео кардан. Лекин ман ҳама вақт фикр мекардам ки шавҳари ман розӣ намешавад ва ман ҳатто намепурсидам, илтимос низ намекардам. Ва як рӯз ҳамин хел шида суҳбат кардем. Баъд ман ҳамин хел гуфтам ки ман низ мехоҳам ҳамин хел видео кардан, влог кардан, пухтупаз кардан гӯем. Ва баъд шавҳарам гуфтанд ки майлаш, айудаш бироен агар марҳамат. Рости гап, ман худам низ ҳайрон шудам ва ҳам хурсанд шудам ва аз ҳамон рӯз сар кардам ман тайёрӣ дидам. Ҳамин канал кушодану, видео кардану, монтаж кардану ҳамаша гӯем. Ва дар муддати як моҳ ман ҳамаша ёд гирифтам, хондам, видео кардам, шавҳарамда нишон додам ва шавҳарам гуфтанд ки навз хуб. Ва баъд ҳамроҳ мо сар кардем ҳамин хел видео кардан, канала пеш бурдан гӯем. Инстаграмда бисёриҳо менависанд ки шавҳари ман розӣ нестанд канал кушоданда, розӣ намешаванд, чӣ кор кунем? Ба фикри ман, агар ки шавҳаратон розӣ набошад, агар шарт нест, YouTube чӣ хел гум, YouTube он қадар пул наметиҳад ки шумо масалан бо шавҳаратон разбор кунеду, ҷанг кунеду, зовора кунеду, илтимос кунед. Агар ки шавҳари шумо розӣ набошад, ҳеҷ гап не, бо дигар корҳо ҳастанд. Агар ки шавҳари шумо розӣ бошад, бо дили соф, бо хубӣ, бо нағзӣ гӯем, агар ин хуб ҳаст, барои он ки шавҳари шумо оянда душвориҳода, пастиҳода, камбудиҳода дастгирӣ мекунанд шумоя. Агар ки розӣ набошанд, агар мегӯянд ки худат кардӣ, худат медонӣ, тамом. Мо низ ҳамин хел будем. YouTube бисёр душвориҳо дорад. Яке аз душвориҳои калонаш гӯем барои мо ин комментарияи бади одамо буд ки беҳад гапҳои бад менависонданд. Лекин ҳозир одат кардагӣ ҳастем. Рӯзҳои аввал, вақтҳои аввал беҳад душвор буд. Аз ҳама дастгирии калон ин шавҳарам карданд ки ба ҳамаи он комментарияҳо аҳамият надоданд, суханҳои хуб заданд. Ва фикри ман ин беҳад хуб ҳаст ки вақте ки шахси наздики шумоя дастгирӣ мекунад. Барои ҳамин
барои ютуб шуда, барои видео шуда, барои пули ютуб шуда зидди шавҳаратон нашавед. Не гуфтанд майлаш не, бо ҳазор як кори дига ҳаст, ҳазор як чизи дига ҳаст ки шумо метонед ҳамон кора кунед. Инстаграм агар ки монад, Инстаграм беҳад чизи хуб ҳаст, ҳозирашда Инстаграм он қадар қонунҳои сахт надорад, озод ҳаст. гӯем шумо озодона метонед Инстаграмда видео кунед, сурат кунед, маҳсулот фурӯшед, умуман чизе хоҳед метонед Инстаграмда кунед. ютуб ихел неста, ютуб қонунҳои беҳад бисёр дорад. Умуман гӯем ҳамаи қонунош агар ки ҳозир гӯем беҳад вақт бисёр мерад. ҳатман ман ягон рӯз шишта дар бораи қонунош, на танҳо дар бораи қонунош, балки дар бораи ҳамин душвориҳои ютуб мехоҳам як видео кунам, то ки ҳама фаҳмад ки чӣ хел ютуб душвор низ ҳаст. Барои он ки бисёриҳо фикр мекунанд, умуман гӯем бисёриҳо мехал мегӯянд ки ютубда пул кор кардан осона, ютубда пул кор мекунем. Лекин осон неста ютубда пул кор кардан. агар ки шумо бо роҳи рост, бо роҳи хуб хоҳед рафта, бо чӣ хеле ки медонед ютубда ҳар хел видеоҳо ҳаста, ҳар намуд чӣ хеле ки хоҳед метонед ёфта тамошо кунед. Лекин на ҳама бо роҳи рост мерад, на ҳама масалан фикри пулаша накарда фикри видеоҳои хубу фикри тамошобинони худа мекунад. шахсоне ҳастанд чӣ хеле хоҳанд ҳамхел видеоҳоям мемонад. ман дар бораи видеоҳои ҷанҷолӣ мегӯям. барои ҳамин ин хел шахсон бисёртар фикри просмотра мекунад. чӣ қадар просмотр зиёд шавад, ҳамон қадар ман пул кор мекунам. шарт нест ки вай тамошобинон асабонӣ шуда ҳар хел комментариҳо менависанд. ина шарт нест барои вай. ҳар як инсон обрӯ дорад. канали мо низ ҳамин хел ҳаст. мо намехоҳем барои пул шуда ҳамин канали худмода ҳар хел видеоҳо партоем, ҳар хел суханҳо задем, умуман гирем обрӯи канала паст задан намехоҳем. барои он ки вақте ки мо ҳамин тоҷикистон омадем, умуман аз ҳамон вақте ки мо тоҷикистон омадем то имрӯз қариб ки як сол мешавад гӯем, беҳад бисёр ман тамошобино кати вохӯрдагӣ ҳастам, кӯчаҳода, берунода. ин беҳад хуб аст. шахсоне ҳастанд ки давида мебиёнд мегӯянд ки апай нилуфар мо шумои тамошо мекунем гуфта хурсанд мешаванд. ман боз беҳад бисёртар хурсанд мешавам. як рӯз ҳамхел бозори панҷшанбеда очам кати рафтеса будем, яке аз тамошобинон давида омада апай нилуфар мо шумои тамошо мекунем гуфта ҳамхел гап задан. рости гап ман беҳад хурсанд шудам. очам ин ки буд, ин чӣ гуфт гуфта ҳамхел гуфтанд. ва вақте ки ман гуфтам ки ин яке аз тамошобинони канали мо, очам хурсанд шуданд. гуфтанд ки чӣ хел навз бо ҳамин кӯчаҳода шумоя дида мебиёнд пешатон, мегӯянд ки ҳамин хел суханҳо беҳад одама хурсанд мекунанд. боз шахсоне ҳастанд ки комментарияда менависанд ки апай нилуфар мо шумоя инҷода дидем ё ки вайҷода дидем гуфта. инаш низ беҳад хуб ҳаст. ин хурсанд мекунад одама. барои ҳамин хел ҳолатҳо шуда, барои ҳамин хел суханҳо шуда ман намехоҳам ҳамин обрӯи каналмона паст зарем. боз шахсоне ҳастанд ки менависанд апай нилуфар мо мехоҳем канал кушодан, чанд сум ютуб пул метиҳад, чанд сум кор мекунед, як моҳда шумо чанд сум пул мегиред гуфта менависанд. ман дидагӣ ҳастам, блогероне ҳастанд ки мегӯянд рӯи рост ки мо чанд сум кор мекунем, лекин ютуб ойлик наметиҳад. беҳтараш гӯем шумо ҳар моҳ як ойлик як нарх пул намегиред. ҳамаш аз худи шумо вобаста аст ки чӣ хел шумо ҳаракат мекунед, чӣ хел шумо видео бисёр мекунед, чӣ хел просмотр ҳаст ҳамон канали шумода, чӣ хел ҳамон видеоҳои шумо тамошо мекунад. ай ҳамин вобаста аст. чӣ қадаре ки шумо видео бисёр кунед, чӣ қадаре ки просмотр бисёр ҳаст, ҳамон қадар шумо бисёр пул кор мекунед. агар ки шумо ҳаракат кунед, просмотрҳои шумо бисёр бошад, видеоҳои шумо бисёр бошад, агар шумо дар як моҳ бе душворӣ метавонед $100 кор кунед, метавонед $1000 кор кунед. Тез. Нара пуш.
ҳамаш ай худи шумо вобаста аст. чихел шумо видео бисёр кунед, просмотро бисёр бошад, агар ҳамон қадар бисёр пул кор мекунед. Агар ки дар як моҳ шумо як рӯз пас видео партоену просмотротон нағз бошад 5000, 10000, 15000 бошад, агар шумо бедушворӣ як моҳда метавонед $100 кор кунед, ҳатто зиёд низ метавонед кор кунед. Ва боз як чизи дигараш ҳаст ки YouTube агар ки як видеои шумо аз 10 дақиқа зиёд бошад, шумо чӣ қадаре ки хоҳед ҳамон қадар реклама метавонед монед. Агар ки аз 10 дақиқа кам бошад, масалан 9 дақиқа бошад ёки 8 дақиқа бошад ёки 1 дақиқа бошад, агар танҳо як реклама монда мешавад, тамом. YouTube худаш як реклама мемонаду, тамом. Ва агар ки аз 10 дақиқа зиёд бошад видеои шумо дар як видео 10 та реклама монед, YouTube ҳамон 10 та реклама нишон намедиҳад. Мумкин 3 таша ёки 4 таша, бисёр 5 таша нишон медиҳад, тамом. Канали мо 2 сол шуд ки пулкор мекунад. Ҳатман раҳмати калон ба шумо ки шумо тамошо мекунед видеоҳои моя. Бе шумо мо пулкор карда наметонистем YouTube-да. Ҳама медонад ина. Мо бояд ҳаракат кунем ки дар як моҳ ақаллан $100 шавад. Моҳҳое мешавад ки $100 намешавад. Бо ҳамин қадар ҳаракатҳоям мегӯем. Ва моҳҳое мешавад ки ай $100 зиёд мешавад. Бисёраш дар як моҳ $150 мешавад, 160 тамом. 160 нашудаст гӯемо, фақат $150 шудаст. Ана михел тамошобинони гиромӣ, агар ки шумо хоҳиши канал кушодан дошта бошед, агар ки шумо сабру тоқат дошта бошед, марҳамат канал кушоед. YouTube-да он шахсоне ки суханҳои хуб мезананд, нағз фикрашона баён карда метавонанд. Одамое ки фантазияи хуб доранд, идеяҳои хуб доранд, агар пеш меранд YouTube-да. Ва на танҳо хел одамо, умуман касе ки YouTube-да видео мекунад, ҳатман тамошобини худаша пайдо мекунад. Ҳатман шахсоне пайдо мешаванд ки видеоҳои шуморо тамошо мекунанд. Барои ҳамин шумо бояд ҳаракат кунед ки бисёртар видео кунед. На танҳо ҳама вақт як хел видео, ҳаракат кунед ки ҳар хел видео кунед, ҳаракат кунед ки як идеяи нав биёред ҳамон каналтонда. Ва ҳатман чӣ хеле ки рӯзҳо мегӯянд, изюминкаи канали худтона гум накунед. Бояд ки ҳар як канал изюминкаи худша бояд дошта бошад, чӣ хеле ки рӯзҳо мегӯянд. Барои ҳамин шумо бояд ки аз дигар блогерон, аз дигар каналҳо каме ҳам бошад фарқ кунед, то ки дигар тамошобинон барои ҳамон фарқияти шумо омада канали шуморо тамошо кунанд. Хуб, тамошобинони гиромӣ, саволҳо дошта бошед, ҳатман комментарияда нависед. Ман ҳаракат мекунам ки ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб диҳам. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи Худо бошед.